Мухлисони сомонаи Раҳим Продакшн ва мухлисони азизи барномаҳои ҷолибе, ки мо бисёртар дар қишлоқ, дар сарҳод, дар саҳро, деҳот сабт мекунем. Дӯстони азиз, имрӯз бо омадомади баҳора ба ҳар яки шумо муборакбод мегӯем. Аллакай гандум савз шидай, бинед, ина гандум, ина аллакай савз шида, ҳама ба кишту кор оғоз кардагӣ нестанд. Ина омадаем сари замин, камтар кори қишлоқда. Дӯстони азиз, Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо боша. Мегӯянд, дар як мард чил ҳунар камай. Ҳама каса, дӯстони азиз, касе ки ай қишлоқа, я лайка бизанед, як комментария ку мефаҳмед, чанд кас ай қишлоқа, чанд кас мухлисои мо мардуми деҳотанд. Дӯстони азиз, тамошо мекунам, дастгирӣ мекунам. Фақат имрӯз кори қишлоқ, даводав, пайропар, ҳама нами кор. Ана шумо тамошо кунед, дӯстони азиз, мо кора сар мекунем. Ҳама каса хуш омадем, дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калон, миннатдорем. Ина тоза кардани дарахтон. Салому алайкум, аки Раҳим. Ва алайкум ассалом, ҳама каса хуш омадем. 71 нафар. Ана форатон ки манзараи зиндаи Фархора тамошо кунед, марҳамат, сар мекунем. Ҳама каса тайёран, я лайкира бизанед. 80 нафар дар эфир. Мерем ина иҷа, ина бастани дарза. Ман ина як мебандам, шумо нигоҳ кунед. Ина як дарзаро ман мебандам, шумо нигоҳ кунед. Синҷити хордора кам-кам. Ана ака, ку мебинем, метавонем ё не. Ана хел дарзоро мебандем, шумо лайка мондан мегирем. Ана ишам бандем, ба чақчақа қати шумо сар мекунем. Дарзаша калони бар. Дарза монданакмон эҳсонҷонай дигар намедонӣ, ки дарзара чанд ха мондагия. Ираби дигар банд намераса, ки ҳамин дарзара банде наки як бало кардан накун. Опа, дар як васан. Ҳама кас лайк каминои дастгирӣ мекунед, дальше тамошо мекунем. Дӯстони азиз, камтар суҳбат ҳамроҳи шумо бигзаронем. Ина перчаткиҳои бобогӣ, формаи популярни Тоҷикистон, якташ аст, якташ нест. Хеле хуб. Ана мегардем, 95 нафар куб дорем. Дальше дигар одамошам, ҳама каса ягон ҷои зур бирем, комментариҳои шуморо бихонем, дӯстони азиз. Салом алейкум, салом, чӣ хел шефтозӣ? Дӯстони азиз, ака ҳамамон шаҳр меремоне, ки кори қишлоқ, кори қишлоқ дигай. Мардуми қишлоқ, азоби қишлоқ, меҳнати қишлоқ, роҳати қишлоқ, дар печка алоб карданаш, и коруборош ҳама дигай. Камерам хира охи, дар бузургӣ яфтои Фархор бумбуну мираби. И хеле мекунӣ, мегӯй, а чӣ ки дорӣ? Ана и хел маҷбурум қати шумо гап занам. Ассалому алайкум, салому алайкум, ака Раҳим, зинда бошем. Ҳазор раҳмат, дӯстони азиз, ҳама касае лайкира бизанед. Ин суҳбати чақчақо ба хотири шумое, ҳамроҳи шумое, дӯстони азиз. Дар ҳамин корам камтарам боша, барои шумо вақт ҷудо кардем, ки бинен, дастгирӣ кунем. Беҳтарин кор ҳамаша намеай. Баъд оз бо ира буд кунем, инитари баъд бо арриқ мекунем. Ира арриқи москвачао калимаркса иҷа мегӯям. Ҳама каса нами кори мо ҳамин аёз як чиза ба шумо ишора. Ин ира Фархор, иҷара Балшавек мегӯянд. Ҳейни кӯҳора диден, касе ки уру бурда. Ҳей ина дани ои тоир матрос. И пара рост мерем, ҳоҷа ина Калимарс. Ина Москвача. Баъд Чоргул и тараф дай, хай Қарақчию тараф да мемона, ҳамаш мардум ями ҷамоати Зафар дар ҳамҷа. Ина синҷи табине, синҷи пусидай. Ина синҷи таби. Ина арақчара канда, ина нигоҳ кун. Арақчара диан, анам хеле бо арақчаканӣ мешава. Ҳар як кор вақти хича дора, кайфияти хича дора. Ассалому алайкум, Раҳим, монда набошен, ба касбу коратон баракат. Шерпаланги Фархор, ҳазор раҳмат дӯстони азиз. Фақат аз шумо чӣ хоҳиш дорум, ки кам кам ами лайк монои корои моро дастгирӣ кунен. Беҳтарин чиз ҳамия ки вақте ки мебинем як каса дастгирӣ кардесен, як кора хирсанд мешен. Молбозори Сминталони Фархор. Салом ва алайкум ассалом, хуш омадед ака, сози тенди саломатӣ хоҳ. Салом ба Фархорҷон, ёд кардем Калимарса. Ҳазор раҳмат дӯстон азиз, як чиза хотиррасон мекунам. Ҳамон бародаре ки дирӯз наворша партофтем, ай Самончӣ буд. Имрӯз ҳамин саҳар бародарша занг задам, ҷарроҳиш гузаштагӣ будая, камтар вазъияташ безебай. Чӣ кор мекунем? Дар ҳаққиш дуо мекунем, ки Худованд шифои комилаш бита. Иншаалло и ҷарроҳиш ки хуб гузашт, бояд ба Узбекистона ё Россия роҳиш кунем. Фақат чӣ кор мекунем? Дар ҳаққиш дуо мекунем, дастгирӣ мекунем. Наворе ки дирӯз бачаи 25-солаи ай ва ҷамоати Зафар деҳаи Самончӣ партофтагӣ будем айнамҷа. Эй бачаҳои коммунизм, саломат бошен. Оле и бега як навор як хоҳари мо, як хоҳари азиз ай худе ки деҳаи роҳи нави Арча. Касе ки ҳамин субоша медона, деҳаи роҳи нави Арча ҳамҷа як навор мебура, як кӯдакаке ки 4-солаи беҳад вазъияташ безебай. Беҳад вазъияташ безебай. Навори навбатӣ ҳамҷа мебура, бояд дастгирӣ кунем. Иншаалло боварӣ дорам ки ҳар як кадоми шумо дастгирӣ мекунем. Оли навориш соати 8 бегаҳ мебура. Ҳама огаҳ бошен, махсусан бародарони азиз, бародароне ки ҳамин корора дастгирӣ мекунанд. Беҳтар мешавад. Яка савхоз гуфт, ҳей ина савхоза дидӣ, яка дар куҷо мемона? Ина ишон дутум, ина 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 ина. Ҳей ина савхоз, ина. Дида ина болои кӯҳ да. Ана ҳамҷа савхозай. Ана савхозай. Салом алайкум ака, тарафҳои Калимарс. Ина тарафҳои Калимарс. Ина чаноре ки мера сата сата мекунӣ, ку ана онҷай. Чанори сата сата. Акай Баҳром заказ мегирӣ? Бародарони азиз, закази бензопила мегирӣ. Любой намуд аз буфора товар хати реза мекунам, буфора бензопила хати. Кира мега ҳаму бародар ай дунё гузашт? Кира мегуфта бошад дӯстони азиз ин? Раҳим, салом алайкум ва Раҳим, рафти аяму Фархор ай ҷои шумо. Раҳим рафоат аяму Фархор ай ҷои шумо. Ай район якамо ай қишлоқи 40-солагӣ ба Аршавек ами Самончӣ дромади Фархор да якамо ин бародаро. Мерем ака иншаалло тарафҳои 25-солагиам. Чӣ бане иншаалло насиб. Худо насиб карда боша, ҳамаи ҷо кӯшиш мекунем ки бирем дӯстони азиз. Иншаалло аввал охир Худои меҳрабон худаш кӯшиш мекунем иншаалло. Гапи калон задан дар кор нест, ина каме вақт шид, успед мекунем, мерем ай Самончӣ. Чӣ хел ман қатиш гап задагӣ будам, ҳоз бе як бор ман ҳамуро занг бизанам. Иҷода кас нависагӣ, якам бародари Самончӣ будагӣ бандагӣ кард. Ман саҳар соати медонӣ чанд буд гап задагӣ будам? Соатҳои 10-11 буд. Акай Хайриддин, шукронаи Аллоҳ, беҳтар, хела беҳтар, ярашам пушташ пур шидагиай. Хай наворош ҳешон додесем, навори 94 мепартоем, як химияша уже рехтад. Видеои роҳи нава кардам акаҷон, ҳамин бегаҳ мебуроя иншаалло. Ҳамин бегаҳ мебуроя, ҳама каса чӣ кор мекунем, дастгир мекунем. Калмаркс мерем ака, ҳамин бегаҳ бозорча харидкунӣ бирем иншаалло мерем ака. Насиб. Кӯшиш мекунем акаҷоно ки бирем. Раст.